қиссаи Қори Ишканбарро то имрӯз мардум фақат дар китоб хондаанду ӯро дар филм медиданд. Маротибаи аввал аст ки тамошобинони саҳнаҳои театри қаҳрамони ин асарро аз наздик мебинанд. Қори Ишканбар ҳамон гуна дар саҳна офарида шуд ки дар филм ба назар мерасад, бо ҳамон сару либос ва бо ҳамон амалу ҳаракатҳояш. Дӯстдорони театр дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе имкон пайдо карданд ки дар доираи фестивал озмуни ҷумҳуриявии театрҳои касбии Парасту 2019 ин намоишномаи тамошобоби театри мусиқӣ драмавӣ ба номи Туҳфа Фозиловаи шаҳри Кони Бодомро тамошо кунанд. Қори Ишканбарро ҳунарпешаи театри мазкур хушнуди дадо меофарад. Маҳз бо пешниҳоди хушнуди ин спектакл аз ҷониби коргардон Муҳиддин Музаффар ба саҳна гузошта шудааст ва идеяи пешниҳоди асар ҳанӯз соли 2012 пайдо шуда буд. Мегӯяд хушнуди дадо, аммо таҳиягарон барои саҳнавӣ гардонидани он танҳо пас аз 5 сол, яъне охири соли 2017 иқдом пеш гирифтанд ва пас аз тамринҳои зиёд онро ба саҳна гузоштанд. Тамринҳо хеле зиёд буданд. Ин намоиш қариб 5 намуди намоиши Қори Ишканбар аст. Яъне хиёбонӣ ҳам ҳаст, дохили театр ҳам ҳаст, ба забони русӣ ҳам аст, ба забони англисӣ ҳам дорем мо. Яъне агар дар ёд дошта бошед, мо соли гузашта дар Қирғизистон, яъне дар фестивали хиёбонӣ мо иштирок кардем ва мардум хеле хуб пазируфтанд, барое ки ин намоиши миллӣ аст, барои мардуми бегона аҷоиб буд диданаш, тамошо карданаш. Яъне ба забони русӣ мо бозӣ кардем. Яъне бисёр онҳо хуб пазируфтанд. Таҳиягарони Қори Ишканбар барои иштирок дар фестивал озмуни Парасту 2019 онро дар шакли нав пешниҳод карда намоишномаро фестивалӣ гардонидаанд. Бояд гуфт ки барои ҳунарпешаи ҷавон хушнуди дадо бозӣ кардан дар ин спектакл чандон осон нест, зеро ӯ дар намоишнома якбора чанд образро меофарад ва ҷое механдаду ҷои дигар мегирияд. Бисёре мегӯянд ки гиря кардан ва ҳамзамон хандидан кори душвор аст. Не, агар ки ту мафҳуми актере фаҳмӣ, мафҳуми решаи ҳунаро фаҳмӣ, ин қадар душвор нест. Чӣ хеле ки шумо дидед, ҳам механдам, ҳам гиря мекардам, ҳам девонагӣ мекардам. Яъне ман дӯст медоштам, яъне вазифа аз тарафи режиссёр гузошта шудааст ки ту бояд гиря кунӣ, ханда, ҳамзамон девона бошӣ. Яъне ҳаракат кардам, кӯшиш кардам ки ин рӯи саҳна биёд. аҳли ҳунари театри мусиқии драмавӣ ба номи Туҳфа Фозиловаи шаҳри Кони Бодом нақша доранд ки бо ин намоишномаи фестивалиашон ба кишвари дӯсту бародар Узбекистон сафари ҳунарӣ анҷом диҳанд ва тамошобинони ҳамфарҳанги моро бо ин асари саҳнавӣ ошно созанд.